ба ҳама салом дӯстон, шумо қарор доред дар канали Футбародарум. Гапу чап атрофи шартномаи нави Мбаппе хело зиёданд. Мухлисони Реал Мадрид нисбати ӯ норӯзигии худро баён мекунанд ва аз шабакаҳои иҷтимоии ӯ отписатсия карда истоданд. Мухлисони ПСЖ бошанд баръакс хурсанд ҳастанду ана президенти Ҳасан Насер Ал-Хилайфи ба тамоми ҷомеаи футболӣ ангушти мобайнашро нишон медиҳад. Чанд рӯз пеш худи Килиан Мбаппе ҳамаи нофаҳмиҳоро шарҳ дод ва дар интервюи дарози худ дарди дилашро холӣ кард. Дар барномаи имрӯза маҳз интервюи ӯро мешунавем ва мефаҳмем ки барои чӣ ӯ ба Реал гузариш накард ва дар ПСЖ боқӣ монд. Лайк мондан ва обуна шудан дар каналро фаромӯш накунед. Аз шумо ҳеҷ чиз намеравад, вале барои мо мотиватсияи калон хоҳад буд. Рафтем. ин видео бо сарпарастии 1x сохта шуд. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз соми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TOUCHFOOT. Маълумотҳои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият. тавре ки Мбаппе мегӯяд ӯ якчанд пешниҳодҳо дошт ва барои гузариш ба Реал Мадрид ӯ розигии пешакӣ надодааст. Биёед аз забони худи ӯ шунавем. Ман якчанд пешниҳодҳо доштам, вале ба ягон дастаи дигар ҳеҷ чиз ваъда накардам ва розигӣ надодам. Мо шартҳои қарордоди ҳамкориро бо дастаҳои дигар аз назар гузарондем ва ман интихоби худро кардам. Вақт дар ҷараён буд, вале ман ба ҳеҷ кас ваъда накардам ки ба дастаи онҳо гузариш мекунам. Ман роҳафтодагии мухлисони Реалро хело хуб мефаҳмам. Ҳамаи онҳо маро ҳамчун яке аз футболбозони худ ҳурмат мекарданд. Ман ба онҳо барои қадрдониашон ташаккур мегӯям. Ман пешниҳоди Реалро рад накардам, балки пешниҳоди Фаронса ва ПСЖро қабул кардам. ин ба хотири ватанам буд. дар чунин сину сол дастаро бепул тарк кардан аз рӯи одоб набуд. охирон ҷумлаи Мбаппе каме хандаовар аст. бале ӯ бепул ба Реал гузариш накард, вале аз пушти 300 миллион евро патриоти Фаронса шуд ва ҳама корро ба хотири ватанаш карда истодааст. ҳамчунин Мбаппе нақл кард ки Ливерпул ҳам ба ӯ ҳавасмандӣ дошт. ман на танҳо бо Реал Мадрид ва ПСЖ гуфтушунид мекардам, ҳамчунин намояндаҳои ман бо Ливерпул гуфтушунид доштанд, зеро Юрген Клоп маро дар дастаи худ дидан мехост. гуфтушунидҳо бо ҳамаи тарафҳо дурудароз идома ёфтанд ва ман ба ҳеҷ тарафе розигии пешакӣ надодам. танҳо ҳафтаи гузашта хулосаи худро баровардам ва пешниҳоди ПСЖро қабул кардам. пеш аз ҳама ман ба президенти Реал Флорентино Перес паёмак равон карда қарори худро гуфтам, зеро ӯ ва ӯ ман Реалро бениҳоят зиёд ҳурмат мекунам. фикр мекунам хело муҳим буд то шахсан ба ӯ хабар диҳам ки ман ба Реал гузариш намекунам. ҳамааш хуб аст, зеро мо муносибати бениҳоят самимӣ дорем. танҳо пас аз ин ман ба роҳбарияти ПСЖ хабар додам ки дар даста боқӣ мемонам. орзуи кӯдакии ман ки бозӣ кардан дар Реал аст ҳамеша бо ман хоҳад буд, вале ҳозир ман бо ПСЖ ба муддати 3 сол шартнома бастам. ҳеҷ кас намедонад ки пас аз 3 сол чӣ рух медиҳад. аз ин хотир таваҷҷӯҳи ман ба замони ҳозира аст. ман 3 соли дигар дар ин даста боқӣ мемонам ва ҳама фикру хаёлам бо ПСЖ хоҳад буд. ман медонам ки дар бораи ман дар интернет чӣ гуна суханҳои бад навишта истоданд, вале аҳамият намедиҳам. ман танҳо футбол бозӣ мекунам ва худро пурра ба ин варзиш мебахшам. акнун биёед бифаҳмем ки чӣ Мбапперо маҷбур кард то ӯ дар ПСЖ боқӣ монад. албатта ӯ масъалаи маблағро инҷо қайд накардааст. ба ман президенти Фаронса Эммануэл Макрон ва ҳамчунин Николя Саркози занг мезаданд ва хоҳиш мекарданд ки ман боқӣ монам. бояд бигӯям ки ин маслиҳати хуб буд. онҳо ҳам дар ин гуфтушунидҳо ҳамроҳ буданд. аз ин бармеояд ки футбол ба ҷомеа таъсири калон мегузорад. лига ва футболи Фаронсаро бисёриҳо танқид мекунанд. ҳамааш ба он хотир ки бозингарони беҳтарини фаронсавӣ ба дастаҳои кишварҳои дигар гузариш мекунанд, гӯё аз ватани худ шарм медошта бошанд. мавқеи футболи Фаронсаро бояд боло бардорем. дар кишварҳои дигар футболбозон бо лигаи худ фахр мекунанд. ман мехоҳам ки футболи мо ҳам ҳамин гуна бошад. ба ман ҳамеша мегуфтанд ки дар Реал ғолиби тӯби тиллоӣ шудан осонтар аст, аммо ин гуна нест. бале набояд Реал ва ПСЖ-ро муқоиса кунем, зеро Реал таърихи бой дорад, аммо имрӯзҳо қоидаи тӯби тиллоӣ иваз шуданд. он аз рӯи натиҷаҳои футболбоз дода мешаванд, на аз рӯи дастовардҳои даставӣ ва ё таърихи ом, гуфт Мбаппе. хулас ино буданд баҳонаҳои Мбаппе ки гӯё барои чӣ дар ПСЖ боқӣ монд. дӯст доштани ватан, ҳурмату эҳтиром нисбати Фаронса ва дигар суханҳои романтикӣ. аммо ҳамаи мо медонем ки сухан оиди 300 миллион евро ҳамчу бонус ва ҳамчунин маоши 100 миллион евро дар як сол меравад. дар ҳақиқат орзуро бо пул харида мешудааст. бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ман Берӯз Артиков. хайр то барномаҳои дигар. муваффақу пирӯз бошед.